Ассалому алайкум дӯстони азиз, мухлисон ва ҳаводорони футбол. Гузориши мустақими мо аз варзишгоҳи Талко аренаи шаҳри Турсунзода манзури шумо мегардад. Имрӯз мову шумо яке аз беҳтарин бозиро дар ин варзишгоҳ бо иштироки ҷоизадори ҷоми Тоҷикистон дар соли 2025 бошгоҳи футболи Регар Тадас ва ҳамчунин пешсафи ҷадвали чемпионати мамлакат байни дастаҳои Лигаи олӣ вахши бухтар тамошо хоҳем кард. Умедвор мешавем ки ҳар ду даста ҳам як бозии ҷолиб ва диққат ҷалбкунандаро барои мо шумо пешкаш мекунанд. Мо албатта бо иштироки дастаҳои Регар Тадас ва вахш имсол чанд бозиро мутаваҷҷеҳ шудем ва бовар дорем ки ҳар ду даста барои расидан ба ҳадафи худ дар ин бозӣ талоши худро анҷом медиҳанд ва мухлисон ва ҳаводорони футболро хушҳол мекунанд. Ин бозӣ ҳоло тавассути шабакаи футбол манзури шумо гардида истодааст ба таври мустақим ва хотиррасон мешавем ки қабл аз бозиҳои тими миллии футболи кишварамон ки дар рӯзҳои фифа баргузор мешавад, ин охирин бозӣ хоҳад буд. Аслан бозиҳои даври 8-уми чемпионати Тоҷикистон чанд рӯз пештар ба поён расиданд ва ин бозӣ ки бояд хеле барвақт баргузор мешуд бинобар бар сабаби иштироки дастаи Регар Тадас дар бозиҳои интихобии Лигаи Қаҳрамонҳои Осиё баргузор нашуда буд ва ҳамин ҳоло имкон ҳаст ки мо рақобати
Регар Тадаз ва вахшро дар ин варзишгоҳ тамошо карда бошем. Албатта мухлисон хеле кам ҳастанд дар варзишгоҳи Талко Арена, вале фикр мекунам ки ҳоло оҳиста оҳиста шумораи мухлисон ҳам дар варзишгоҳ зиёдтар мешаванд ва онҳое ки ба варзишгоҳ омада натавонистанд метавонанд ин бозиро тавассути шабакаи футбол мустақиман тамошо кунанд. Дар даври охир умуман дар бозии охир вахш мухлисони худро ҳайратзада ҳам кард. онҳо дар муқобили Барқчӣ ба шикаст мувоҷиҳ шуданд. То як андоза имконият барои дастаҳои дигари ҷадвал аз ҷумла Истиқлол ва боз клуби марказии варзиш Артиш Равшан хеле ва хеле зиёд шуд. Агар боз ҳам имрӯз футболбозони вахш имтиёз аз даст диҳанд, он гоҳ пойгаи чемпионӣ ба назари ман барои тими вахш аз даст меравад. ва ҳоло қабл аз шурӯи рақобат дӯстони азиз, суруди миллии кишварамон садо медиҳад. биёд гӯш меандозем ва баъдан дар мавриди ҳайати дастаҳо ба шумо гуфта мегузарем. бинандаи азиз, бармегардем ба бозии дастаҳои Регар Тадаз ва ҳамчунин вахш. ва дӯстони азиз, ҳоло қабл аз шурӯи рақобат ба беҳтаринҳои моҳи сентябр ҷоизаҳо тақдим мешавад. тавре мо шумо медонем беҳтарин бозигари моҳи сентябр ва мураббии моҳи сентябр аз тими Регар Тадаз шуданд. албатта сармураббию мураббии беҳтарини моҳи сентябр ин Алишер Тухтаев эътироф гардид ки бо роҳбари ӯ даста дар чаҳор вохӯрии тими Регар Тадаз тавонист натиҷаи хеле ва хеле хуб нишон бидиҳад ва ҳамчунин дар ҷоми кишвар пирӯзӣ ба даст овард. ин натиҷаи бисёр ҳам хуб. онҳо ҳамчунин дар чемпионат боз Равшанро мағлуб карданд, Хуҷандро ҳам шикаст доданд. ва беҳтарин бозигари моҳи сентябр Шервони Маҳбатшев шуд. дӯстони азиз, дар се бозӣ аз ҷумла дар бозии ниҳоии ҷоми Тоҷикистон муқобили Эсхата 3 гол зад ва онҷо беҳтарин бозигар ҳам шуд ва Шервони Маҳбатшев ҳоло бо ҷоизаи беҳтарин бозигар қадрдонӣ карда мешавад. акнун дастфишури футболбозони ҳар ду даста ро мебинем ва шуморо бо ҳайати асосии дастаҳои Регар Тадаз ва вахш ошно мекунем. соҳибони майдон бо либосҳои сурх бозӣ мекунанд, футболбозони вахш бо либосҳои сафед. дастфишури Алишер Тухтаев ва Зариф Усмонов мураббиёни ҳар ду даста ва фикр мекунам ба ҳар ду ҳам барор хостанд дар бозии имрӯза. ва биёед таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳайати дастаи мизбонон дар рақобати имрӯза. тими Регар Тадаз дарвозабон Мануэл Паняс таҳти рақами 33-ум ҳунарнамоӣ мекунанд. дар хати муҳофиза рақами 4 капитани даста Бахтиёр Қаландаров аст, рақами 66 Асилбек Тимуров, рақами 44 Жозеф Феумба ва ҳамчунин рақами 27 Далер Имомназаров. дар маркази майдон Давид Атсам рақами 6-ум, рақами 13 Нозим Бобоҷонов, 47 Шерзод Маҳаммадиев, рақами 88 Шервони Маҳбатшев ва дар хати ҳамла рақами 9 Кватбо Фримпонг ва рақами 22 Самандар Қодиров. сармураббии даста Алишер Тухтаев. дар мавриди ҳайати эҳтиётии дастаи Регар Тадаз мо баъдан барои шумо гуфта мегузарем. 4-4
3 аст аслан тарҳи ҷойгиршавии дастаи Регарта даст, вале боз ҷараёни бозиро мебинем ки чӣ гуна истифода мешавад. Назар ба бозии гузашта ки Регарта даст анҷом дод муқобили дастаи Хуҷанд, инҷо мебинем ки тағйирот ҳаст, чунки имрӯз Абдулло Шарифов дар ҳайати асосӣ нест ва Бахтиёр Қаландаров аз дақиқаҳои аввал баъд аз чанд муддат ба ҳайати дастаи Регарта даст баргашт. ҳайати дастаи Вахш барои мо шумо пешкаш мешавад. 4-4-2 аст тарҳи ҷойгиршавии футболбозони ин даста. дар хати ҳамла боз ҳам ду футболбози беҳтарини хати ҳамлаи ин тим ҳунарнамоӣ мекунанд. биёед фураттар мутаваҷҷеҳ мешавем ба ҳайати дастаи меҳмонон дар рақобати имрӯза. дарвозабон рақами 40 Адам Ковач аст, дар хати муҳофиза рақами 13 капитани даста Сергей Яворский, рақами 3 Тони Бикатал. инҳо ду нафар дифоъгарони марказӣ ҳастанд. рақами 97 Сергей Сканян ва рақами 23 Муҳаммаҷон Насков. дар марказ рақами 81 Тоирҷон Тағоизода, рақами 20 Ампонса Бенҷамин, рақами 8 Эҳсон Бобоев, рақами 7 Сунатулло Исмоилов. ду нафар ҳамлагари ин даста рақами 88 Константин Черни ва рақами 30 Нуриддин Ҳамроқулов. Зариф Усмонов сармураббии дастаи меҳмонон аст дар рақобати имрӯза. ҳоло аз маркази майдон маълум мешавад ки футболбозони дастаи Вахш бозиро шурӯъ мекунанд ва тавре гуфтем онҳо бо либосҳои сафед ҳастанд. довари бозии имрӯза рефери фифа Гулмуроди Саъдулло аст, ба ӯ Ҳасан Каримов ва Фарҳод Қуралов дар ду канори майдон кӯмак менамоянд. довари чаҳорум Абдулло Давлатов аст ва 3 нафар дар назди вар қарор доранд. инҳо Насрулло Кабиров, Вафо Қараев ва Зуҳал Хуҷаназарова. ба ҳайати доварон ҳам мо дар бозии имрӯза барор мехоҳем ва бовар дорем ки лаҳзаҳои баҳсноке ки агар мешавад аз рӯи албатта қонуну қоидаҳои футбол аз ҷониби доварони бо таҷрибаи футболи кишварамон баҳогузорӣ карда мешавад. хуб, дақиқаи аввал фикр мекунам андаки озмоишӣ ҳам ҳаст, ҳам барои тими Регарта даст ва ҳам барои дастаи Вахш. ва ҳоло албатта мо мебинем ки дар майдон кадом даста бештар аз дақиқаи аввал тӯбро зери назорати худ мегирад. ҳамон дастае ки афзалият нишон медиҳад, он даста метавонад муваффақ шавад. Қодиров, Самандар, Асипбек Тимуров. ҳоло пас ба маркази майдон Нозим Бобоҷонов. имконияти идома додани ҳамла барои футболбозони дастаи Регарта даст ҳаст. Эҳсон Бобоев мубориза бурд ва боз ҳам талоши футболбозони дастаи Вахш аз маркази майдон шурӯъ мешавад. аммо Давид Атсам бубинед дар марказ чӣ гуна мубориза мебарад. Гулмуроди Саъдулло ишора мекунад ки муқобили муҳофизатгари дастаи хуб Регарта даст қоидаи бозӣ вайрон шуда аст. хуб, дӯстони азиз, ҳамин ҳоло дастаи Вахш дар ҷадвали мусобиқа бо 36 имтиёз баъд аз 17 бозие ки анҷом додааст зинаи аввалро ишғол мекунад. ҳоло ҳамлаи дастаи Регарта даст аз канори майдон ва инҷо мебинем ки тӯбро футболбозони дастаи меҳмон аз ҷаримагоҳ зада берун мекунанд. имконияти навбатӣ барои футболбозони дастаи Регарта даст. Нозим Бобоҷонов аз канори майдон. футболбозони Вахш ҳоло ин ҳолатро бартараф намуданд. хуб, тими Регарта даст дар зинаи панҷум аст баъд аз дастаи Равшан бо 25 имтиёз ва пеш аз дастаи Исхата. Исхата ҳам 25 имтиёз дорад, вале бинобар сабаби албатта бозиҳои байни ҳамдигарӣ ва ҳамчунин инҷо бештар таносиби тӯпҳо ҳам ҳаст. ва ҳоло агар Регарта даст ин бозиро албатта бо натиҷаи хуб ҷамъбаст кунад, онҳо мавқеи худро мустаҳкам мекунанд дар ҳамин зина, яъне дар зинаи панҷум. вале фикр мекунам барои дигар дастаҳо ҳам шонс хоҳад буд агар Регарта даст имрӯз имтиёз диҳад. Вахш илоҷи дигар ҳам надорад. дӯстони азиз, тими Вахш вазифадор аст ки пас аз бохт аз Барқчӣ ки давоми зиёда аз 1 сол ба бохт рӯбарӯ намешуд дар чемпионат, тими Вахш мувоҷиҳи шикаст шуд ва ҳоло акнун пойгаи чемпионӣ барои дастаи Вахш душвортар шуда истодааст. дар даври 18 чемпионати мамлакат ки ҳам Регарта даст бозӣ карду ҳам Вахш, қариб ҳама бозиҳо бо натиҷаи якхела ҷамъбаст шуданд. 1-0 Регарта даст Хуҷандро 1-0 шикаст дод. Вахш аз Барқчӣ 1-0 мағлуб шуд. боз масалан ҳосилот Исхатаро ҳам 1-0 мағлуб кард. Панчер Иста Равшанро ҳам бо ҳамин натиҷа ва Равшан дар сафар клуби маркази варзишро ҳам бо ҳамин натиҷа шикаст дод. бисёр аҷиб ҳам буд. идомаи ҳамлаи Регарта даст Асилбек Тимуров ва муваффақ нашуд легионери Ӯзбекистони дастаи Регарта даст барои идома додани ҳамла. хуб,
дирӯз бинандаи азиз, ҳайати тими миллии футболи кишвар эълон гардид бо роҳбарии мураббии нав ин Горан Стеванович баъд аз як рӯзи эълон кардани сармураббӣ ҳайати тими миллӣ ҳам якбора эълон гардид ва ҳам аз Регарта Даст ва ҳам аз дастаи вахш футболбозоне ҳастанд ки ба тими миллӣ даъват шуданд. Аз Регарта Даст футболбозоне ки ба тими миллӣ даъват шуданд инҳо Далер Имомназаров аст ва инчунин Шервони Муҳаббатшоев, яке ҳам дифоъгари нимуҳофизатгар ва дигар нимуҳофизатгари ҳамлавар маҳсуб мешавад. Ва аз дастаи вахш бинандаи азиз ба тими миллии футболи кишварамон Нуриддин Ҳамроқулов ҳамлагар даъват гардид ва инчунин нимуҳофизатгар Эҳсон Бобоев. Эҳсон Бобоев аввалин бор ба тими мунтахаб баъд аз албатта муддати хеле ва хеле зиёд даъват шуд ва акнун мебинем ки ин нимуҳофизатгари дастаи вахш ки вақти охир бисёр хуб ҳам баромад карда истодааст, чӣ гуна баромад мекунад. Идомаи ҳамлаи дастаи Регарта Даст ва ҳоло тӯбро мегзаронанд, зарба ва гол. Ва бубинед ки чӣ гуна ҳамлаи дастаи Регарта Даст бо гол анҷом меёбад. Шерзод Маҳамадиев хеле олӣ бозӣ мекунад. Бинандаи азиз, як ҳамлаи бисёр барқосо, як ҳамлаи бисёр хубро бозингарони тими мизбон анҷом доданд ва Шерзод Маҳамадиев дар ҳамин вазъият тӯбро ба даруни дарвоза равон кард. Бед лаҳзаи такрорро мунтазир мешавем дӯстони азиз. Адам Ковач ки аслан иштибоҳ намекард ва бисёр хубам баромад дошт, дар ин лаҳза хато кард. Сараввал хато аз ҷониби муҳофизатгарони дастаи вахш сар зад ва баъдан зарбаи Шерзод Маҳамадиев ба кунҷи дарвоза рафт ва ҳисоб боз гардид дар рақобати имрӯза. Ҳунарнамои Самандар Қодировро метавонем дар алоҳидагӣ инҷо баён кунем ки бисёр хуб ду дифоъгар ва баъдан дарвозабонро фиреб дод ва тӯбро ба Шерзод Маҳамадиев ирсол кард ки ин муҳофизатгар тавонист дарвозаи дастаи меҳмононро рахна кунад. 1-0. ҳоло ин даста пешсаф мешавад. биёед акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳамлаи дуввуми бозигарони Регарта Даст баъд аз ин ҳолат. Самандар Қодиров ва мубориза ҳоло идома дорад. оғози бозӣ барои футболбозони Регарта Даст бобарор буд, хеле бобарор буд ва онҳо тавонистанд ки аз чунин шонс истифода кунанд ва акнун мебинем ки бозигарони дастаи вахш ҳоло метавонанд ҷавоб гуфта ба голи бозигарони Регарта Даст ё на. аслан агар бинандаи азиз ба бозиҳои дастаи вахш дар мавсими имсола таваҷҷӯҳ зоҳир кунем, онҳо муқобили дилхоҳ ҳариф метавонанд бозии арзанда ҳам нишон диҳанд. гузашта аз ин дастаи вахш ҳатто буд лаҳзаҳое ки ба дарвозаи худ гол сар дод, вале боз ба худ омаданду ташаббус нишон доданд ва баъдан муваффақ шуданд. ҳоло акнун ҳамлаи дастаи Регарта Даст, акнун бозигарони Регарта Даст мисли рақобатҳои дигар фикр мекунам боз як камон равиши бозии худро идома медиҳанд. чанд бозиҳо маълум кард ки вақте футболбозони Регарта Даст гол мезананд, онҳо дар хатти дифоъ бисёр устувор ҳунарнамоӣ мекунанд ва ба ҳариф имкон намедиҳанд. ин гуна бозиҳо бо иштироки дастаи Регарта Даст хеле ва хеле зиёд буд. мисоли оддӣ меорем бозӣ бо дастаи Хуҷанд ки бозигарони Регарта Даст дар аввали бозӣ муваффақ шуданд ба задани гол ва баъдан ҳамин бартарии худро нигоҳ доштанд. вале вақт хуҷанд нест. ба ҳар сурат ҳеҷ гоҳ як даста ба тими дигар монанд шудан наметавонад, махсусан дар чемпионати мо. ҳоло бо ту футболбозони дастаи вахш ҳастанд. Муҳаммадҷон Насков ҳамла идома меёбад аз ҷониби меҳмонон. Насков, Тони Бикатал ва тӯбрабои бозигарони тими Регарта Даст, аммо довар ишора мекунад ки инҷо муқобили Тони Бикатал хато сурат гирифтааст аз ҷониби бозигарони тими
мизбон Гулмуроди Саъдулло ахиран ин довари кишварамон дар бозиҳои элитаи лигаи қаҳрамонҳои Осиё довари асосӣ буд ва бисёр хуб ҳамонҷо фаъолият кард ва агар мутаваҷҷӯҳ шуда бошед оҳиста-оҳиста доварони футболи мо дар сатҳи Осиё бисёр хуб фаъолият карда истоданд. Сергей Яворский ин вазъият бартараф шуд, аммо бозингарони тими Регар Тадас натавонистанд то анҷоми ин ҳолатро бартараф кунанд. ҳоло Тони Бикатал аз масофаи дур тасмими задани зарбаро гирифт, аммо тавре дидем зарбаи ӯ ампонса будааст. ё Тони Бикатал буд онҷо. зарбаи Тони Бикатал аз паҳлӯи дарвоза аз майдон берун шуд. Асилбек Тимуров Қоидаи бозӣ вайрон шуд. Бозӣ идома дорад. Эҳсон Бобоев бозингари дастаи Регар Тадас ҳоло дар замин хобидааст ва аҳсан ба футболбозони вахш ки ҳоло тӯбро аз майдон зада берун мекунанд. Fair play. خب گلی بازیگران دسته رگار تداس از این زاویه بریدگر برای ما و شما نشان داده می شود. اگر شیرزاد محمدیف ضربه رو پستر انجام پستر انجام میداد شاید تو برگردانده میشد، ولی حالا شیرزاد محمدیف ضربه رو بلندتر اجرا کرد و دیدیم که در این وضعیت ضربه بلندتر اجرا گردید. و دوستان عزیز حالا در بازی دسته های رگار تداس و وخش گوران استیوانویچ سرمربی تیمی نفتاینی تیم ملی کشورمون قرار دارند همراه با یاردمچیان خود که این بازی را تماشا داد. این اولین بازی در تجربه سرمربی نوی تیم ملی است که حالا از ورزشگاه تالکو آرینا تماشا کرده ایستاده است. استیفانویچ یکی از مربیانی هست که از کشور سربیا است. دوستان عزیز، سربیا یک کشوری که در نه تنها فوتبال دیگر نمادهای ورزش هم پیشرفته است، مخصوصا در رشته والیبال. و یک چیز جالب همین است که فرزند گوران استیفانویچ بازیگر تیم ملی سربیا است. دختری او یووانا استیوانویچ اگر با والیبال بیشتر توجه دارد میتواند این معلومات رو پیدا کنید. یووانا استیوانویچ بازیگر 33 ساله تیم ملی سربیا است که جایزه‌دار بازی‌های المپیک ریو د ژانیرو برزیل است. وقتی سربیا در فینال مغلوب شده بود اگر خطا نکنم از آمریکا و سربیا اومد یک کشور ورزشی هم است. پایده بازی ویران شده از جانب نظیم از جانب سمندر قدیرов ویران کرده شد در کنار و داور ضربه جریمه‌ای تعیین میکند به نفع بازیگران وحش. حالا میبینیم که این وضعیت استانداردی رو چگونه استفاده میکنند. به توجه میکنیم به لحظه تکرار طاهرجان طوایی‌زاده بود، به توپ نرسید سمندر قدیرов در این وضعیت
нарасид ба туп ва довар зарбаи ҷаримавӣ таъин намуд. хуб, акнун биё таваҷҷӯҳ мекунем. шонси хеле хуб аст барои футболбозони дастаи вахш. дақиқаи 14 ҳам пушти сар гардид. дар назди туп Сунатулло Исмоилов, бозингари рақами 7 ин даста. мебинем ки ҳоло зарба мустақим анҷом дода мешавад ё партоб барои дигар футболбозон фароҳам меояд. Сергей Яворскиро коргардон барои мо шумо нишон медиҳад ба хотири он ки ӯ дар задани зарбаҳо бо сар ҳамто надорад. Ин бозингари 38 солаи дастаи вахш ва зарба бисёр хафнокам буд, партобам бисёр хуб буд. Вале аз уҳдаи зарбаи дақиқ баромада натавонистанд он футболбозоне ки дар ҷаримагоҳ қарор доштанд. Аут аз канори рост. Партобро бубинед. зарбаро мас Жозеф Фаумба бартараф кардааст. умония шуд ки ин ҳолат бартараф кардааст. Сергей Яворский вадо Фримпонг инҷо осеб мегирад ба назарам ҳамлагари дастаи Регартадас ва корти зарб ба футболбози дастаи вахш нишон дода мешавад барои ин рафтораш. Бенҷамин Ампонсам ҳоло бо баргаи зарб огоҳонида шуд. аввалин корти зарб дар бозии имрӯза. خب حالا داور اجازه نداداست. شاید اینجا یک حالت جدی‌تر از اونی که خود داور دید به نظر رسید. یاردمچیانی گلمرد سعدالله حالا در نزدیک قرار دارند. رفری فیفا با راهبری نصرالله کبیرов و این لحظه ها را تفتیش دارند. همین لحظه را خب از همین خاطر گلمرد سعدالله حالا اجازه بازی نمیدهد. یا توجه میکنیم بار دیگر. خب از این زاویه اندکی مشکل بود. اینجا همون رسیشی پای رو به نظرم دیده ایستادن که بازیگری وقتش به پای رسیده بود یا نه. اجازه میدهد داور هیچ چیزی جدی هم نبوده است. تماشاگران عزیز ادامه دارد. امام نظرов عکس‌العمل حمله بازیگران رگارتاداست ولی توپ رو نگاه داشته نتوانست نوزین باباجانов و توپ از میدان بیرون گردید. دوستان عزیز حالی حاضر دسته وحش در میدان خود بازی اونقدر زیاد هم ندارد. دسته رگارتاداست معذرت و چمن میدان بسیار خوب نظر به دیگر چمن ورزشگاه‌های دیگر اصلا طبیعی است و حتی در همین دوره به نظر من در همین فصلی که حالا هست و الکی ماه دکامبر هم پشت سر شده ایستاده است. هم ورزشگاه تالکو آرینا هم ورزشگاه مرکزی شهر حصار که هر دو هم بسیار چمن خوب دارند. امکان بازی تیم ملی رو میزبانی کردن دارند. بازی مقابل جزیره های مالدیو. این بازی اصلا باید در ورزشگاه 20 سالگی استقلال کشورمون در خوجند میشد ولی بنابر سبب آماده نبودن در آنجا برگزار نمیشود و شاید در حصار برگزار شود چون که در حصار هم آخرین بار چند روز پیشتر استقلال در لیگ قهرمانان دوی آسیا بازی کرد. چمن میدان خوب است ولی آنجا پورا طبیعی نیست. اندکی میدان گیبریدی است ولی ورزشگاه مرکزی یا ورزشگاه تالکو آرینا تماما
чамани табиӣ аст ки бисёр хуб аст. Эҳсон Бобоев, Константин Черни. ин ҳолат бартараф мешавад аз ҷониби Жозеф Феумбам. Давид Атсам дар идора кардани туп, чархиш ва бозиро хуб нигоҳ кардан хеле ва хеле хуб аст. муҳофизатгари дастаи Регартадаст. Шерони Абачоев, ҳоло идомаи ҳамлаи дастаи Регартадаст ва Бикатал дар муқобили мубориза бурд. Асилбек Темиров, Самандар Қодиров, Шерзод Маҳамадиев. Партоби Шерзод Маҳамадиев ба ҷаримагоҳи дастаи Вахш. Имконият барои Квад ва Фримпонг ва чӣ гуна хуб тӯбро нигоҳ медорад бо қафаси сина ҳамлагари дастаи Регартадаст, вале зарбаш баландтар рафт. Биёед таваҷҷӯҳ мекунем ба ин имконияте ки бозингари дастаи Регартадаст дошт. Хеле хуб тӯбро нигоҳ дошт, вале зарбаш андаке баланд рафт. Вагарна метавонист барои Адам Ковач бисёр мушкил бошад. боз як имконияти дигар аз ҷониби соҳибони майдон сарфи назар шуд. ба ҳар сурат ҳарчанд дақиқаи 20 ҳам ҳаст, вале имкониятҳои голзанӣ камтар ба назар мерасанд. ҳар ду дастам хеле ва хеле эҳтиёткор ҳастанд. Ампонса хато муқобили ин футболбоз аз ҷониби Квад ва Фримпонг. ҳоло барои Фримпонг бисёр ин бозӣ аҳамияти калон дорад, чунки дар пойгаи нишонзанҳо муборизаи бозингарони дигар дар пойгаи нишонзанҳо хеле ва хеле бомарон ҷараён дорад. аз ҷумла аз тими Вахш ҳам дар пойгаи нишонзанҳо футболбозоне ҳастанд ки 6 голӣ заданд. яке аз онҳои Нуриддин Ҳамроқулов аст. ҳоло имконият барои бозингарони тими Вахш. Пас ба канори рост, партоби хеле баланд ва Мануэл Пани тӯбро бармегардонад. аз дарвоза берун омад. аз Вахш мо гуфтем ҳам Нуриддин Ҳамроқулов ва ҳам Димитро Билонок ки имрӯз дар курсии эҳтиётӣ аст пешсаф ҳастанд. Билонок 7 гол дорад. Маҳамадиев ва як имконияти хубро бозингарони Регартадаст аз даст доданд. Димитро Билонок, ин бозингари рақами 11 ки ҳоло дар захира ҳаст, ӯ 7 гол задааст ҳамроҳ бо ҳамлагари Регартадаст Квад ва Фримпонг. ҳар дуам 7 голӣ дар зинаи аввал ҳастанд. баъдан Нуриддин Ҳамроқулов аз Вахш 6 гол, Шериддин Бобоев аз тими Равшан 6 гол, Азибек Далиев аз тими Барқчӣ 6 гол, боз як бозингари дигари Вахш Сунатулло Исмоилов 6 гол. барои Исмоилов ҳам фикр мекунам имрӯз хеле муҳим аст ки шумораи голҳоашро зиёд кунад. Фримпонг бо Сергей Яворский мубориза дорад ва капитани солхӯрдаи дастаи Вахш дар ин лаҳза хеле олӣ ҳунарнамоӣ мекунад. Тони Бикатал, Тоҳир Тавозода, туп дар ихтиёри бозингарони дастаи Вахш. Насков, Сергей Яворский, Тони Бикатал, Эҳсон Бобоев, Константин Черни, Сунатулло Исмоилов ва бозингарони Регартадаст тӯбро гирифтанд. Мануэл Пани ва боз ҳам дар кӯшиши аввал Квад ва Фримпонг муваффақ мешавад. ҳамлагари тими Регартадаст. андаке Квад ва Фримпонг ҷароҳат бардошт ва
вале ҳолаташ хуб аст ба назарам. метавонад бозиро идома диҳад. Тони Бикатал, Сергей Яворский, Насков, имконият идома додани ҳамла ҳаст. партоб ба ҷаримагоҳ. ва муқобили капитани Регар Тадас хато сурат гирифт. Josef Feumba, Asilbek Timurov, дар якдигар бозӣ мекунанд футболбозони Регар Тадас. Муҳаммадиев, Шерзод Муҳаммадиев ва боз ҳам дар якдигар бозӣ карданд, вале шояд паси Самандар Қодиров андаке суръати баланд дошт. аз ҳамин хотир Муҳаммадиев ба тӯб расида натавонист. Ампонса, Яворский, Тони Бикатал, партоби баланди Тони Бикатал. Бахтиёр Қаландаров ки қомати хеле баланд дорад ин ҳолатро бартараф кард. Давид Атсам, пас ба канори майдон. Мавадчоев, имконияти идома додани ҳамла ҳаст барои футболбозони дастаи Регар Тадас, вале ба паси анҷом додаи Мавадчоев Шерзод Муҳаммадиев нарасид. хуб, ҳатман он бозингароне ки аз ҳайати ҳарду даста ба тими миллӣ даъват шуданд, сармураббии дастаи якачуни кишварамон аз наздик бозии онҳоро тамошо карда истодааст ва фикр мекунам боз хубтар мебинад аз наздик бозии он футболбозоне ки ба тими миллӣ даъват шуданд. ҳатто як андоза барои он бозингарон ҳам душвор аст ки худро ҳоло дар бозии имрӯза бояд хубтару беҳтар нишон диҳанд, чун мураббӣ ҳоло ба кори худ нав шурӯъ кард. аз ҳамин хотир ӯ вобаста ба бозиҳои охири тими миллӣ ҳаятро интихоб кард ва боз моҳи ноябр бозии муқобили Тимури Шарқӣ аст. ӯ мисол то он вақт боз бозиҳои тими миллӣ бошгоҳҳои футболи кишварро мебинад, бозингарони тими миллиро. боз шояд онҷо боз фикрашро кулан дигар мекунад. Мабашоев, партоби хеле баланд ба ҷаримагоҳи дастаи Вахш ва инҷо Самандар Қодиров ба тӯб расида натавонист. Бикатал, Яворский, Эҳсон Бобоев. аслан гумон мекунам тӯбро гирифт Нозим Бобоҷонов. тӯбро бозингарони Регар Тадас, далер Имом Назаров имконият ҳаст, пас ба Квадро Фримпонг, аммо фикр мекунам андаке пас шояд хато анҷом шуд. шояд гумон накард Фримпонг ки пас ба ин тараф аз сӯи далер Имом Назаров анҷом дода мешавад. Сергей Яворский, Тони Бикатал. ҳоло дар маркази майдон футболбозони Вахш чандон фаъол нестанд. онҳо бояд бозиро гардон кунанд. дар назар дорам нимуфизатгарони маркази Эҳсон Бобоев, Бенҷамин Ампонса, хоб Тоюта Ғоизода, Сунатулло Исмоилов. идомаи ҳамлаи Регар Тадас, боз ҳам Муҳаммадиев, вале ин дафъа пас нагузашт аз футболбозони дастаи Вахш. Нуриддин Ҳамроқулов дар марказ, Тоюта Ғоизода,
Ампонса. Тони Бикатал. дар маркази майдон ҳоло тавре мебинем барои ҳам бозингарони тими Регартадас ва ҳам бозингарони Вахш холигӣ дида намешавад. Барои ҳамин бозӣ тавассути маркази майдон камтар имрӯз сурат гирифта истодааст. ҳоло ҳамлаи дастаи Вахш, фурсат барои Сунатулло Исмоилов ва зарбаи кунҷӣ ишора мекунад Довар. Сунатулло Исмоилов инҷо шояд эътироз ҳам мекунад ки ӯро аз поя афтонид бозингари тими Регартадас, вале инҷо вар ҳаст дӯстони азиз. ҳатман ин лаҳза агар ҳоло баҳснок бошад мавриди тафтиш қарор дода мешавад. Довар ишора мекунад ки зарбаи кунҷӣ зада шавад. партоби Сергей Сканян ба ҷарима гом аввалин шуда ба ту футболбози дастаи Вахш мерасад ва боз ҳам зарбаи кунҷӣ аст ба нафи бозингарони тими Вахш. ҳая ҳам ду дафъа зарбаи кунҷӣ кор карданд. ин аввалин зарбаҳои кунҷӣ дар бозии имрӯза буд. Тоёр Тағоизода, Бенҷамин Ампонса, 30 дақиқа сипарӣ мешавад аз шурӯи рақобати дастаи Регартадас ва Вахш. ирсоли хеле баланд ба канор. Тоёр Тағоизода ва ту балакай аз майдон берун шуда буд. хуб, дар курсии эҳтиёти дастаи Вахш футболбозон аз ҷумла масалан дар хати дифоъ метавонем Алишер Баротовро ном гирем ки ҳоло дар курсии эҳтиётӣ аст. аз нимуҳофизатгарон Фатулло Фатуллоев ва Акбарҷон Ҷабборов аст. аз ҳамлагарон Димитро Билонок ва Сунатулло Азизов. аз тими Регартадас дар курсии эҳтиётӣ шумораи бозингарон хеле зиёд аст. Абдулло Шарипов, Шараф Солеҳов, Фирӯз Бобиев, Озодбек Панҷиев, Шӯрат Элмуродов, Фаридун Давлатов, Саид Мухтор Азимов ва Амин Эргашев. ҳамчунин дарвозабони эҳтиётии ин даста Шоҳбиддин Маҳмудзода. имконият барои дастаи Вахш. Тоёр Тағоизода, бетаваҷҷӯҳ мекунем. Партоби ӯ ва Асилбек Тимуров ин вазъиятро рафт кард. боз ҳам зарбаи кунҷӣ барои бозингарони Вахш. маротибаи сеюм мешавад аллакай ки бозингарони Вахш ҳоло зарбаи кунҷӣ кор мекунад. Тоҳир Тағоизода, партоби навбатиу. ин вазъиятро Нозим Бобоҷонов аз назди ҷаримагоҳ дур кард. вақтои охир тавре агар мушоҳида карда бошед, бештар дар ҳайати асосии дастаи Регартадас ҳунарнамоӣ мекард Абдулло Шарифов. ҳоло имрӯз дар курсии эҳтиётӣ аст. баъдан дар ин маврид мегузарем. ҳамлаи дастаи Регартадас аз канори чап Шервонӣ Маҳбатшоев. фурсат барои Шервонӣ ва туп ба назди дарвозабон меравад. нофаҳмӣ ё тандеми бозингарони канорӣ Бокват ва Фримпонг ҳоло чандон хуб анҷом нашуда истодааст. Жозеф Феумба андаке ҷароҳат бардоштааст, муҳофизатгари марказии Регартадас. табибони дастаи мизбон зуд ба кӯмаки ӯ мешитованд. ана дар ҳамин ҳолат ҳам пояш лағ шид, шояд ҳам осеб гирифт. Алишер Тухтаев ҳоло ба назди Давид Атса меояд ва инҷо чӣ гуфтугӯе ҳам мекунанд мураббии Регартадас бо муҳофизатгари даста, чун бештар бозии Регартадас аз хати ниммуҳофиза ҳам вобастагӣ дорад, аз мавқеи ки Давид Атсам дорад. Зариф Усмонов ҳоло ҳамроҳ бо ёрдамчиёни худ ин бозиро аз курсӣ тамошо карда истодааст. ба ӯ Меҳроб Заурбеков кӯмак мекунад. дар гузашта яке аз бозингарони хуби тими Вахш.
پس به مرکزی میدان رقابت برای به دست آوردن توپ نوردین ҳамроқулов و در نزد چشمانی داور بختیار قلندرов حملهگری تیم وخش رو از پای زده افتونید. اینجا معلوم شد که کپتان ریگارتاداس عموما به توپ نرسید و اینجا بسیار عملکرد خوبی دلیر امام نظرов باعث بران شد که توپ از پای بازیگری دسته وخش از میدان بیرون شود. اینجا یک گروه طرفداران دسته وخش هم در ورزشگاه قرار دارند. امام نظرов شاید اونجا رسیش سرگی اسکانیان باعث بران شد که سرعت دلیل امام نظرов اندکی پست شد. ادامه حمله مهمانان احسان بابویف باسم بابویف بنجامین امپونسا تونی بیکاتال ضربه باسم از جانب تونی این باری اول نیست در بازی امروز. فکر میکنم از همون خطایی که محافظتگری تیمی وخش کرد باید آن را جبران کند. давид атсам тӯбравии бозигарони дастаи вахш бенҷамин ампонса خیلی اولی هنردمایی میکند. 4 فوتبالبازی دسته ریگارتاداس رو میگذارد. امکانیت برای کنستانتین چرنی ولی ضربه این بازیگر بلندتر میرود. خیلی فرصتی خوب بود برای فوتبالبازان دسته وخش. بیاید میبینیم که چگونه بنجامین امپونسا 3-4 نفر رو گذاشت پاس داد به کنستانتین ولی او خواست ضربه اجرا کند جانبی دروازه میزبانان ولی ضربهش بلند رفت. ماباچف کواردو فریمپونگ توپ را به بازیگران تیم ریگارتاداس و اولین شده به توپ آدم کوواچ رسید در زمان دسته وخش. ادامه حمله فوتبالبازان دسته ریگارتاداس باز هم به نتیجه و محافظتگران تیم وخش این دفعه امکانات دادند و سایبانی میدان. یک پرتاب خیلی بلند و میگذارد فیون برای نوردین ҳамроқулов و کارت زرد میگیرد. محافظتگری دسته ریگارتاداس برای این عمل کردش در مقابل بازیگری تیم وخش. بیاید میبینیم گذشت نوردین ҳамроқулов ولی همون حرکتی دستای فیون با باعث بران شد که داور به او کارت زرد نشان دهد. ضربه جریمه‌وی در بازی امروز این اولین بار نیست که فوتبالبازان دسته وخش چنین وضعیتی استانداردی پیدا میکنند.
توهی تقویزاده در نزد توپ. پرتابی این محافظتگری دسته وخش را حالا میبینیم. سرگئی یاورسکی جای خود را زود عوض کرده ایستاده است. از همه بازیگری که قامت بلندتر دارد در دسته وخش او است. خب پرتابی توی تقویزاده و بسیار خفناک دوستانی عزیز گل است. توپ از داخلی دروازه بیرون گردید و گل حساب کرده می شود. دقیقه 40 رقابت. ضربه توهی تقویزاده از همین موقع راست با درونی دروازه تیم ریگارتا داز رفت. 1-1. حالا لحظه تکرار منتظر می شویم که دروازه‌بان تیم ریگارتا داز از کجا این ضربه رو برگردونید. در دیدن اول به نظر چنین رسید که از داخلی دروازه. بیاید منتظر می شویم. خب میبینیم ضربه فوتبالبازی دسته وخش. ضربه حالا از نگاه اول معلوم شد که از خط دروازه گذشته است. این زاویه رو هم میبینیم. خب حساب 1-1 دوستان عزیز. ادامه حمله ریگارتا داز کباد و فریمپونگ ولی این وضعیت برطرف کرده می شود. داور اشاره میکند که اونجا آفساید بوده است. و کارت زرد با حملگری دسته ریگارتا داز داده می شود. اینجا قاعده ویرانکنی بود یا آفساید؟ به نظرم داوری کنار آفساید گرفت یا قاعده ویرانکنی. بهترین فرصت بود برای تیم ریگارتا داز. این وضعیت رو محافظتگر تیم وخش برطرف کرده توانست. دقیقه 42 بازی است. تماشاگران عزیز کوواچ باز هم مهمونان حمله خود را انجام میدهند و شهزاد محمدیف هم اینجا معلوم بود که از دست این محافظتگری دسته وخش داشت. خیلی زیاد حمله کرده شدن فوتبالبازان تیم وخش بعد از اون که بعد دروازه خود گل سر دادند. وضعیت‌های خفناک کمتر بود ولی کوشش داشتند و نهایت کوشش آنها در دقیقه 40 رقابت کار داد و نتیجه رو 1-1 نمودند. ادامه حمله بازیگران وخش. و اینجا ضربه دروازه‌بان ریگارتا داز با کناری میدان بود ولی در آن موقع کسی از بازیگران تیم میزبان قرار نداشت. بنجامین امپونسا پس بکواد و فریمپونگ هم دقیق انجام نشده از جانب شهزاد محمدیف. آوت است. اینجا داور اشاره میکند که آوت. هرچند بازیگری دسته وخش سنت‌الله اسماعیلوف توپ را از فوتبالبازی دسته ریگارتا داز گذرانید.
یک دقیقه دیگر تا انجام نیمه اولی بازی باقی مونده است. به توجه میکنیم کنستانتین چرنی و او دعوا میکند که به توپ نرسیده است. داور اشاره میکند که از نزد دروازه توپ باید به بازی درآورده شود. سمندر قادیروف، سیلبک تیموروف، با فایده بازیگران تیم ریگارتا دست. خب چند دقیقه ایلوه می شود و قسمی اول 3 دقیقه. Malas continuare batterea sul successivo a come raccomandato, se da chi stava in una casa su. امروز خطاها در مرکز، در خط حمله، در خط حمایه خیلی و خیلی زیاد به نظر میرسند از جانب هم ریگارتا دست و هم دسته وحش. ولی بیشتر به نظر میرسد که فوتبالبازان دسته ریگارتا دست پایده بازی رو ویران کرده است و این دفعه فوتبالبازان وحش. پرتابی خیلی هم بلندی کاپیتانی دسته ریگارتا دست و اکنون حمله جوابی دسته وحش. کنستانتین چرنی، امکانیت ضربه‌زنی و مانوئل پانی توپ را داشته میگیرد. خیلی امکانیت خوب بود. ژوزف فیومبا در این وضعیت نتوانست مقابل نورالدین همراقلوف خوب بازی کند. بنجامین امپونسا از نیمه فیزدگران دسته وحش ما از همین فوتبالباز رقم 20 خیلی درخشی خوب دارد در مرکز میدان و تو به پهلوی دروازه رسیده است، نه به مانوئل پانی. محمدیف ادامه حمله فوتبالبازان تیم مهمان. ثانیه های به شمار باقی مانده است. ضربه از مسافه دور و باز هم تونی بیکتل. 3 ضربه که امروز در قسم اول انجام داد، هر 3 ضربه ها با کناری چپی دروازه رفتن و کناری راست دروازه. ادامه حمله ریگارتا است، اما بی نتیجه. 3 دقیقه علاوه کرده داور گلمراد سعدالله پایان یافت. دوستان عزیز و صدای اشتراکی داور از فرجام این رقابت درک میگه. اعتصاب بعد از نیمه اول رقابت 1-1 مؤلفی گل ها شیرزاد محمدیف از تیم ریگارتا دست و همچنین توحید تقوی‌زاده از دسته وحش می باشند. با نتیجه مساوی قسم اول جنبست می شود و ما بعد از چند لحظه به نیمه دومی رقابت برمیگردیم و قسم دوم را تماشا خواهیم کرد. با ما باشید بیننده عزیز و منتظر می شویم.
дӯстони азиз, бармегардем ба нимаи дуввуми рақобат, бозӣ байни дастаҳои Регартадас ва Вахш дар қисми дуввум идома мекунад ва аввалин таъхиротҳо дар ҳайати дастаи Регартадас ва Вахш анҷом мешавад. Инак дар ҳайати дастаи Вахш ҳамлагар Димитро Билонок таҳти рақами 11 омода аст ва дар ҳайати дастаи Регартадас ним муҳофизатгар Шӯҳрат Элмуродов таҳти рақами 77 ба майдон ворид мешавад. Шӯҳрат Элмуродов киро иваз кардааст? Хоб, ҳоло аз ним муҳофизатгарон Нозим дар майдон аст, Давид Атсам дар майдон аст. Ба назарам Шерзод Маҳамадиевро иваз кардааст. Хуб, ба ҳар сурат ҳоло мебинем ки ба ҷое ки Шӯҳрат Элмуродов ба майдон меояд, ба ҷои хоб Димитро Билонок инак ба ҷои Сунатулло Исмоилов таҳти рақами 7 ва Шӯҳрат Элмуродов ҳоло ба ҷои бозингар рақами 47 Шерзод Маҳамадиев ба майдон омад. Сармураббиёни ҳарду даста дар оғози қисми дуввум як тағйиротӣ анҷом доданд ва акнун дӯстони азиз мебинем ҷараёни қисми дуввуми бозиро ва ҳоло талоши бозингарони тими Регартадас. Шӯҳрат Элмуродов тӯбро гузошт ба Шервони Абадшоев. Инҷо пас ба Имом Назаров. Далер ҳаракат мекунад ва зуд бармегардад. Пас боз ба Шервони Абадшоев. Идомаи ҳамлаи дастаи Регартадас. Абадшоев имконияти зарбазанӣ барои ӯ ва зарба хато меравад аз ҷониби Мабадшоев. Кӯшиши хеле хуб кард бозингари рақами 88 дастаи Регартадас, аммо бенатиҷа ин ҳамла ба анҷом расид. Биё таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳайати дастаҳои Регартадас ва Вахш. Сараввал ҳайати дастаи Вахшро барои шумо муаррифӣ мекунем ки ба ҳайси меҳмон имрӯз бозӣ доранд. Адам Коваш дарвозабон, муҳофизатгарон Сергей Яворский, Тони Бикатал ҳарду дар маркази майдон, Сергей Сканян ва ҳамчунин Муҳаммадҷон Насков. Аммо дар марказ Яворский, Насков ҳунарнамоӣ мекунанд ва Тони Бикатал ҳар се дифоъгари марказӣ. Инҷо бо се дифоъгари марказӣ ҳам ба назарам Вахш бозӣ доданд. Хуб, дар марказ Тоҳирҷон Тағоизода, Бенҷамин Ампонса, Эҳсон Бобоев ва инак Константин Черни бозӣ доранд. Дар хати ҳамла акнун дар қисми дуввум Нуриддин Ҳамроқулов ҳунарнамоӣ мекунад ва Димитро Билонок ҳунарнамоӣ менамоянд. Зариф Усмонов сармурабби дастаи Вахш аст. ҳайати дастаи Регартадас дарвозабон Пан Эммануэл, дар хати муҳофиза Бахтиёр Қаландаров ва ҳамчунин Жозеф Фаюмба, аз канори рост Асилбек Тимуров ва аз канори чап Далер Имом Назаров. Дар марказ Давид Атсам, Шӯҳрат Элмуродов, Нозим Бобуҷонов. хуб, боз ҳунарнамоӣ мекунанд дар ин мавқеи майдон Самандар Қодиров, Мабадшоев ва Аквадво Фримпонг бештар муаззафанд дар хати ҳамла. Сармурабби даста Алишер Тухтаев, довари бозии имрӯза Гулмуродӣ Садулло. Зарбаи ҷаримавӣ барои футболбозони Регартадас. Дар назди тӯб ҳоло Далер Имом Назаров. Биё таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳамлаи тими Регартадас. ҳоло биёед мутаваҷҷӯҳ мешавем ва партоби Далер Имом Назаров он қадар мувофиқ набуд ва он қадар хуб ҳам набуд. Ин на ба партоб монанд буд, на ба зарба. Тоҳир Тағоизода, Яворский, инҷо ҳоло яке аз бозингарони дастаи Вахш осеб гирифтааст Тоҳир Тағоизода ва мебинем ки дар кадом ҳолат бозингари рақами 81 дастаи Вахш ҷароҳат бардошт. Насков ҳоло даъво мекунад бо доварон. биё таваҷҷӯҳ мекунем инҷо ҳамин ҳолат пешкаш мешавад ки он қадар ҷиддӣ ҳам нест ва бозӣ ҳоло идома хоҳад кард.
идомаи ҳамлаи Регартадас ва боз ҳам хато аз сӯи футболбозони тими Вахш сурат гирифт. ин дафъа муқобили Самандар Қодиров. Асилбек Тимуров ҳоло тӯбро ба бозӣ медарорад. Мо гуфтем ҷоизадори феъли ҷоми Тоҷикистон бо пешсафи ҷадвали чемпионати мамлакат бозӣ дорад. Сергей Яворский. идомаи ҳамлаи дастаи Вахш ва тӯбрабои бозингарони Регартадас. Мабачоев ҳоло сурати хеле баланд мегирад ва тӯбро баргардонид футболбози дастаи Вахш. инҷо ҳам дар маркази майдон Сергей Сканян бисёр хуб бозӣ кард. Бархурд ҷараён дорад ва Нозим Бобоҷонов даъво мекунад бо довар ки муқобили Сканян қоидаи бозиро вайрон накардааст. ҳоло довар аз табибони дастаи Вахш даъват мекунад ки ба майдон ояд. инҷо мебинем ки Нозим Бобоҷонов умуман ба тӯб нарасидааст. вале аслан гирем ин рақобати паҳлӯ ба паҳлӯи бозингарон буд. خب بیایید میبینیم با ضربه جریمه‌ای فوتبالبازان دسته بخش. اینجا اندک شاید نقصان تکنیکی در سیستم تکنیکی داوران است که گلمرد صدلو با داور چهارم ولو کمک میپرسد. اینجا داوران سرمربیان هر دو دسته رو گلمرد صدلو به نزد خود دعوت میکنند. کاپیتان های دسته ها رو هم به نزد خود دعوت میکنند. خب گل ها رو میبینیم دوستان عزیز. گل دسته رگارتاداس که از جانب شهرزاد محمدیف زده شد در آغاز رقابت و بعداً گلی بازیگران دسته وخش تورجان تقوی‌زاده که بسیار خوب اجرا شد. توپ رو از درون دروازه بیرون کرد مانوئل پانی. خب بالا ادامه دارد حمله دسته وخش. پرتاب به نتیجه انجام شد از جانب کاپیتان مهمانان و سبب شاید اساسی کاپیتان ها و سرمربیانی که دعوت شدن به نزد داور اون بود که یک اندکی مشکلات تکنیکی شد شاید در سیستم وار هم باشد. امام نظرов, Нозим Бобоҷонов, Шурат Элмуродов, Имом Назаров, партоб ба Мабашоев. идомаи ҳамлаи Регартадас ва инҷо қоида вайронкунӣ дар муқобили Шервони Мабашоев сурат гирифт.
ولی اینجا از پیراهن بازیگری دسته ریگارتا دست هم داشت. فیرونی هم در جواب همین عمل رو انجام داد، ولی بعد از عمل کردی محمد جان نسکوف. فیومبا پان ایمانوئل در قسم اول وضعیت‌های گلزنی خیلی و خیلی کم هم بود دوستان عزیز. از سوی بازیگران هر دو دسته دو امکانیت بود که هر دو هم با گل انجام یافت و چند فرصت‌های کوتاه دیگر هم بود. مثلا برای ریگارتا دست هم این گونه اولاد بود، برای دسته وحش بود. پادیراف گذریش رو از کنار، ادامه حمله دسته ریگارتا دست و ضربه کنجی نیست. اشاره میکنند دوباره کنار. یاورسکی پس به مرکز میدان بنجامین امپونسا. تویتا غویزودا ایسالی تو با جریمه به ریگارتا دست. فیومبا و محافظتگری دسته میزبان این حالت رو رفع میکند. بنجامین امپونسا یک ضربه از مسافه دور و توپ از پهلوی دروازه از میدان بیرون میشود. فیومبا عاده بازی باز هم ویران شد. ما در فوتبال کشورمون دوستان عزیز همین گونه حالت ها خیلی و خیلی زیاد اتفاق میافتند. یا شاید با بازیگران امکانیت اجازه بازی داده نمیشود یا همون فهمیش سطحی بازیگران ما همین گونه است که اگر در این گونه حالت ضربه جریمه داور نگهد اون دعواها خیلی زیاد میشوند. یعنی ما اگر 45 دقیقه داشته باشیم در یک قسم، ما تنها بازی رو یا 30 دقیقه تماشا میکنیم، 32 دقیقه. ادامه حمله ریگارتا دست. توپ در میدان است ولی فوزانی وحش حالا امکان ندادند. توپ در اختیار بازیگران تیم ریگارتا دست. امام نظرف خیلی خوب توپ را نگاه می‌دارد. این فوتبالبازی کناری دست ریگارتا دست و آوت با فایده صاحبانی میدان. ماباشف شورا دلمورادوف نوزیم باباجانوف فیومبا ولی پس با کی نوانیق است از جانب محافظتگری مرکزی دسته ریگارتا دست. یاورسکی بوبایف بود، کنستانتین چرنی حالا در حیف دسته ریگارتا دست بازیگر دوم آماده شده است برای با میدان برآمدن. این فریدون دولتوف است که روی وزن میکند تا حال نامعلوم. ادامه حمله دسته وحش و ضربه کنستانتین چرنی تو بالاتر از دروازه از میدان بیرون میشود. خب اینک
инак Квад ва Фримпонг иваз мешавад. Ба назарам андаке худро хуб ҳам ҳис намекунад. Квад ва Фримпонг беҳтарин нишонзани дастаи Регарта дар мавсими имсола. ҳоло баъд аз 59 дақиқа ҳунарнамоӣ тарки майдон мекунад ва ба ҷои ӯ Фаридун Давлатов таҳти рақами 11 ба майдон меояд. футболбози дастаи Олимпии кишвар ва ба назарам ҳоло акнун дар хати ҳамла Маҳбатшоев бештар бозӣ мекунад. Қодиров ва Фаридун Давлатов дар канорҳо ҳунарнамоӣ мекунанд. аслан Фаридун Давлатов ҳам бештар ҷароҳат доштанд, ки ҷароҳати хурд. ҳоло мебинем ки чӣ гуна бозӣ мекунад дар хати ҳамлаи дастаи Регарта даст. бозигузори футболбозони дастаи Регарта даст ва андаке пас сурати баландтар дошт ба Самандар Қодиров, вагарна бисёр як ҳамдигарфаҳмӣ хуб ҳам соҳибони майдон анҷом доданд. Давид Атсам, Асилбек Тимуров, идомаи ҳамлаи дастаи Регарта даст. Маҳбатшоев, Эҳсон Бобоев, тавре дида истодаем бозигарони Регарта даст бештар тӯбро зери назорати худ доранд. Элмуродов, Қаландаров, Партоп ҳоло ба суроғе буд ки ҳеҷ кас ҷо қарор надошт. ҳамлаи футболбозони дастаи меҳмон Тоҳир Тағоизода, Партоп ба ҷаримагӯ. бозам бозингари рақами 81 дастаи Вахш хеле хуб бозӣ мекунад. вазъияти хуби гӯзанӣ барои футболбозони дастаи Вахш. Сергей Сканян, Партоби хеле баланд. Асилбек Тимуров, тӯб аз майдон берун нашудааст. Қодиров, Давид Атсам, Партоби диагонал ба канори майдон. Элмуродов инҷо баръакси кор анҷом дод. бозингари рақами 77 ба ҳар сурат мубориза барои ба даст овардани тӯб ҷараён дорад. Фаридун Давлатов бисёр хуб мегузарад, аммо то анҷом ҳамларо натавонист идома диҳад. бозингари рақами 11 дастаи Регарта даст. боз ҳам имконият барои бозингарони Вахш буд, вале пасҳо хато ҳастанд аз ҳар ду тараф. пасҳои мегӯянд хато ё брак ба истилоҳ. Қодиров дар назди чашмони довару аз пои ҳафтед шояд ҳеҷ чизи ҷиддӣ ҳам ба назар намерасад, аммо футболбози Регарта ҳоло аз ҷой барнахеста аст. Асилбек Тимуров, Давид Атсам, Фаридун Давлатов ва тӯбро аз майдон зада берун мекунад. бозингари рақами 11 тими Регарта даст. хуб, биёед мебинем. бо даст ба рӯи футболбози дастаи Регарта даст задааст Тони Бикатал. аз ҳамин хотир худро ба замин ҳаво дод ва андаке осеб гирифт.
Фатуллоев дар экранҳои мо шумо дӯстони азиз. ҳоло довар ишора мекунад ки ин лаҳзаро аз назди ВАР дида мебарояд. Бо даст барои футболбози дастаи Регар Тадас зад Тони Бикатал ва ин лаҳза ҳоло тафтиш карда мешавад. довароне ки дар назди ВАР нишаста буданд ин чизро ба довари марказ Гулмуроди Саъдулло гузоштанд. биёед мутаваҷҷеҳ мешавем ба он лаҳзаҳое ки пешкаш мешавад ба довар. хуб, дасти чапи Тони Бикаталро агар мутаваҷҷеҳ шавед барои футболбози дастаи Регар Тадас задааст. ва ин аслан шояд дар як дидан онқадар хуб намедамояд, вале дар ҳолате ки наворҳои суст карда шуда пешкаши мо шумо мешавад баралло мушоҳида аст. хуб, мебинем ки довар ба чӣ қарор меояд дар ин лаҳза. ва ҳоло Тони Бикаталро ба назди худ даъват мекунад. корти зард нишон медиҳад ба дифоъгари марказии дастаи Вахш. хуб, ба ҳар сурат бахти Тони Бикатал баландӣ кард. довар корти сурх нишон надод. ва айни замон агар мо мутаваҷҷеҳ шавем ҳоло акнун аз ҷой бармехезад Самандар Қудиров. зарба шояд хеле сахтам анҷом шудааст ва зарбаи ҷаримавӣ. пешкаши мо шумо мешавад. бале, зарба зада шуд. хуб, акнун вазъияти хуб барои футболбозони дастаи Регар Тадас дар назди тӯб Далер Имомназаров аст. биёед мебинем ки чунин имкониятро чӣ гуна соҳибони майдон истифода мебаранд. Имомназаров, Элмуродов ҳам дар назди ӯ аст. зарбаи Имомназаров тӯб ба девори дифоӣ расид. Асилбек Тимуров, Шӯҳрат Элмуродов, Имомназаров, партоби хеле баланди ӯ. Давид Атсам аст инҷо ва дубора Сергей Сканян ҳам бо сар ҳам бо пой ин вазъиятро бартараф кард. Нозим Бобоҷонов, партоб аслан инҷо шояд ҷониби Фаридун Давлатов буд. Феумба тӯбро аз назди пои Нуриддин Ҳамроқулов задааст, назди ҷаримагоҳ берун мекунад то хавфу хатар бартараф шавад. ҳоло мо ҳунарнамои хуби Димитро Билоногро мебинем истодаем. ӯ яке аз кашфиётҳои хуби дастаи Вахш дар мавсими имсол аст. воқеан ҳам ҳунарнамояш бисёр дар сатҳи баланд. партоб аз беруни майдон Константин Черни рақобат кард. баъдан футболбози дастаи Регар Тадас Самандар Қодиров ин вазъиятро бартараф сохт. эҳсон Бобоев, ирсоли навбатӣ ба ҷаримагоҳи дастаи Регар Тадас. Давлатов, Шӯҳрат Элмуродов, Тони Бикатал буд. Имомназаров, партоб ба Давлатов. ҳоло аввалин шуда ба тӯб бозигари дастаи Вахш Муҳаммад Насков расид ва ин вазъиятро бартараф кард. вагарна бозигарони Регар Тадас метавонистанд ба ҳамлаи ҷавобӣ раванд. аут ба нафи бозигарони Вахш. Яворский, Адам Ковач, бозам пасҳои ноаниқ ва
Эҳсон Бобоев ҳаманда ки дер кард. Ампонса бошад зуд Эҳсон Бобоев ислоҳ кард дар маркази майдон. ҳоло дар маркази майдон дар ҳайати вахш ҳунарнамои бозингари рақами 20 хеле ва хеле хубам ҳаст дар қисми дуввум ҳам. Яворский, Билонок, вале тӯбро аз ӯ гирифтанд. соҳибони майдон Элмуродов, Имом Назаров, пас ба Фаридун Давлатов. Дақиқ ҳам буд. идомаи ҳамлаи дастаи Регар Таданс. Давлатов ирсоли тӯб ба марказ. Элмуродов, Асилбек Тимуров, партоба чаримагои тими Вахш. ва чӣ гуна фурсат буд! андаке шояд Нозим Бобоҷонов гумон ҳам накард ки тӯб аз дарвозабон раҳо мешавад. бетаваҷҷӯҳ мекунем ба ҳамин партоб. дарвозабон чандон хуб албатта натавонист тӯбро баргардонад, вале растиш будааст. зарбаи кунҷӣ барои тими Регар Тадас. аввалин зарбаи кунҷӣ барои Регар Тадас ва он ҳам дар дақиқаи 71 бозӣ. Элмуродов чандон партоби дақиқ набуд. Асилбек Тимуров, Имом Назаров, Фаридун Давлатов, вале тӯб аз бою аз майдон берун мешавад. идомаи ҳамлаи бозингарони Вахш. Билонок, ва боз ҳам зарбаи ҷаримавӣ ба суди бозингарони тими Вахш. аз як вазъияти стандартӣ дар қисми аввал бозингарони дастаи Вахш хеле хуб истифода бурданд. дарвозаи Мануэл Паниро рах накарданд. ҳоло хуб боз ҳам Тоҳир Тағоизода, аммо инҷо партоб анҷом мешавад ба назарам. бале партоб ба ҷаримагои дастаи Регар Тадас. дувар инҷо бозингари дастаи Вахш гумон кард ки тӯб аз футболбозони меҳмон аз майдон берун шуд, вале дубора қарори доварро дид ва баргашт. Сергей Яворский, Тони Бикатал корти зард дорад. ҳоло муқобили феъун бошад рақобат кард. бетаваҷҷӯҳ мекунем. баръакс Константин Черни будааст, на Тони Бикатал. Фаридун Давлатов ва зарбаи ҷаримавӣ барои тими Регар Тадас. хуб биёед бори дигар мебинем.
ҳавои бозингарони дастаи вахш ба он аст ки инҷо қоидавайронкунӣ набуд. خب نازیم باباجانов آمده است که این ضربه را انجام دهد. جانب دروازه دسته وحش امام نظرов هم به این موقع می آید و فوتبالبازان دیگر تیم رگارتا داس که در جایگاه قرار دارند اشاره میکنند که پرتاب انجام داده شود. فرصت برای رگارتا داس، پرتاب نازیم باباجانов ولی موفق نبود با بازیگرانی که در جایگاه قرار داشتند. دویتا اویزاده توبرابای بازیگران رگارتا داس، قادیرов، Асилбек Тимуров, Давид Атсам, Имом Назаров, Бобоҷонов, Давид Атсам, Асилбек Тимуров. پس به نازیم بود ولی اولین شده به توپ تونی بیکتال رسید. احسان بابویف، امام نظرов سرعت خیلی بلند میگیرد. ادامه حمله رگارتا داس، موقعیت هست برای بازیگران رگارتا داس. فریدون دولتов گزارش بسیار خوبی او پرتاب ضربه رو منتظر بودیم اما نه قادیرов نه مابادچویف با توپ رسیده نتوانستند. گزارش فریدون دولتов بسیار عالی بوده است. کنار چپ میدان به توجه میکنیم با این حرکت های او که ناسکوف رو چگونه گذاشت و پاس رو انجام داد. مابادچویف اینجا با توپ رسیده نتوانست. ادامه حمله دستای وحش از کنار میدان و فرصت برای فوتبالبازان مهمان بود. بهترین امکانیت را داشت نوریدین همراقولов. بازیگر عوض می شود در حد دسته رگارتا داس. اینجا با جای نازیم باباجانov و سعید مختار عظیمov به میدان میاد تحت رقم 8 و با جای سمندر قادیرov ازادبek پنجیف با میدان وارد می شود. دو تغییرات در حد دسته رگارتا داس. تو حال سرمربی دسته وحش تغییراتی دیگر انجام نمی‌شود. ببینید چگونه فرصت بود برای تیم وحش. حالا امکانیت برای رگارتا داس. پنجیف خب اینجا پنجیف مبارزه برده شده است با حمایتگران دسته وحش. ادامه حمله دسته رگارتا داس. المرادov دلیل امام نظرov ضربه میزند ولی خطا میرود. ضربه امام نظرov. ما گفتیم کرسی احتیاطی علیشر کوفتاف خیلی زیاد و پرقوت هم هست نظر به دیگر دسته‌های لیگ عالی. از همین خاطر او با باوری فوتبالبازان را عوض میکند. مثلا حالا در حیط دسته وحش هستند بازیگرانی که تجربه دارند ولی کمتر استفاده میشن. اینجا سنت الله عزیزov آمادگی دارد. حملگر دیگری دسته وحش سنت الله عزیزov دیروز جشنی بسیار مهم داشت. از همین خاطر حالا میبینیم که چگونه او با میدان وارد میشود و بازی میکند. امکانیت برای تیم وحش و این وضعیت را اسیلبek تیمورov برطرف میکند. بهترین شانس برای سرگی اسکانیان. وریانتی از همه خوبتر برای اسکانیان این اجرای ضربه بود. نه پس که اونجا الکی قرار داشتن فوتبالبازان رگارتا داس ولی بازیگری دیگر وحش هم آزاد بود. اما مهارتی خوب را محافظتگر تیم رگارتا داس انجام داد. کنستانتین چرنی، سعید مختار عظیمov و تو بازیگران دسته رگارتا داس. المرادov شوراد المرادov با قفا برمیگردد. حاضر
бозингари ҷабрдидаи дастаи вахшро довар аз назар мегузаронад. хуб инҷо бубинед чӣ гуна фурсат буд. Нурдин Ҳамроқулов то лаҳзаи охирин мубориза буд, пасро анҷом дод. Сергей Сканян инҷо холӣ будааст. Димитро Билонок ба ин хотир Сканян тӯбро ба ӯ ирсол кард ва инҷо маълум мешавад ки ҳолати Нуриддин Ҳамроқулов баъд аз бархурд бо Саид Мухтор Азимов чандон хуб нест. Суматулло Азизов ҳоло ба майдон ворид мешавад. Бинандаи азиз, бозингари рақами 22 дастаи вахш киро иваз мекунад маълум нест. خب نوردین همراقولوف رو عوض کرد سنت‌الله عزیزов. ترکیب تیم‌ملی در حیات دسته‌ای بخش از میدان گرفته شد رقم 30 نوردین همراقولوف و با جای او با رقم 22 سنت‌الله عزیزov به میدان برآمد. دقیقه 80 هم پشت سر می شود. 10 دقیقه دیگر تا انجام وقت اساسی این بازی باقی میماند. حساب 1-1. این بازی موفق مانده در 14 چمپیونات مملکت حساب می رود و عموما در جدول مسابقه اگر توجه کنیم باز چند بازی دیگری مفقود مانده هم هست، از جمله با اشتراک دسته استقلال با تو بالا بازیگران تیم رگارتا دست Фардион Давлатов ва бо самуро аз пой меафтонам футболбозони дастаи вахш. Тони Бикатал. Асилбек Тимуров. идомаи ҳамлаи регатадаст. Давлатов. мубориза барои ба даст овардани тӯб. муваффақ мешаванд футболбозони тими регатадаст, вале пас нагузашт ба Мабадчоев. Феумбам. Давид Ацам. Пан Имануел. Бенжамин Ампонца. Наслов. Имом Назаров. Шервони Абачоев. Панджиев буд. Саид Мухтор Азимов. Қаландаров.
Яворский. با فایده بازیگران تیم ریگارتاداس و تیموروف کارت زرد میگیرد. حالا برای دعوایش با دوور. وقتی کم باقی مانده است و فرجام این بازی آدم کوواچ سید مختار عظیموف Ozodbek Panchiyev, Imom Nazarov, Artur Mabatchoyev. To'g'ri bozinglarning timi Regar va dovar ishora mekanat ki qoida bozi vayron shuda ast. To'yota Oysodam. Asilbek Timurov. Qalandarov. دقایق آخری رقابت بسیار حل کننده برای هم ریگارتاداس و هم وحش است. ولی وابسته به سطح و صفت بازی هر دو دسته من فکر میکنم نتیجه مساوی در بازی امروز ارزنده تر هم هست. اگر باز یگان حالتی غیر دیگر رخ ندهد و کیم کدام یک دفاعگر به خطا راه ندهد یا دروازه‌بان برای مثال Sergey Yavorskiy to'g'ri hola darvozaboni dastay ریگارتاداس Pani Manuel داشته میگیرد. شوراد المرادov حمله نوبتی فوتبالبازان دسته ریگارتاداس قاسم آبادچویف با المرادov بود به نظرم نگذشت. سنتلو عزیزوف احسان بابویف Imom Nazarov به نفع مهمانان مبارزه کنستانتین چرنی دوید اتسام این وضعیت را رفع میکند و داور اشاره میکند که توپ از خط میدان بیرون شده بود. اگر نتیجه مساوی در بازی امروز به قید گرفته شود اونگاه در جدول عمومی رقابت ها تیم وحش 37 امتیاز به دست میآورد، ریگارتاداس 26 امتیاز. ادامه حمله دسته وحش پرتابی خیلی بلند
ва тӯб аз майдон берун мешавад. дақиқаи охирин дӯстони азиз, дар поёни вақти асосии рақобат ҳоло маълум нест ки боз довар чанд дақиқаи дигар идома мекунад ба вақти асосии рақобат. аслан назар ба Регард Ҳадас дидам, барои вахш се имтиёз арзиши хеле баландтар ҳам дорад, зеро онҳо дар пойгаи чемпионӣ ҳастанд. ман дар оғози гузориш гуфта будам ки ҳар имтиёзе ки вахш аз даст медиҳад, шонси онҳоро дар пойгаи чемпионӣ камтар ҳам мекунад. агар имрӯз онҳо ғалаба накунанд, он гоҳ боз ду имтиёзи дигар аз даст меравад барои тими вахш. гуфтем Истиқлол ҳоло назар ба дастаи вахш ду бозӣ камтар анҷом додааст ки дар зинаи дуввум аст. ва тасаввур кунед дар ду бозӣ агар Истиқлол даст боло шавад. 5 дақиқа ба вақти асосии рақобат зам гардид. ҳисоб 1-1 мусовӣ ҷараён дорад. Далер Имомназаров, пас ба Шӯҳрат Элмуродов, Озодбек Панҷиев. ҳоло Имомназаров тӯбро аз алпоз ба бозӣ медарорад ва биёед таваҷҷӯҳ мекунем. имконият ҳаст барои тими Регард Ҳадас. паси Панҷиев нагузашт. Мабадшоев ҳам тӯбро гирифта натавонист. Константин Черни ирсоли тӯб ба марказ. инҷо ҳамлаи дастаи Регард Ҳадас. Мабадшоев аз ҳама варианти дуруст, пас ба Фаридун Давлатов буд. ҳоло ҳам анҷом мешавад. Мабадшоев, фурсат барои футболбозони тими Регард Ҳадас. Элмуродов, вале пасҳои бозингарони Регард Ҳадас махсусан дар хати ҳамла дар лаҳзаҳои охирин дақиқ намеравад. тӯб аз майдон берун шуд. Тони Бикатал, Доид Тағоизодам ирсоли тӯб ба ҷаримагоҳи дастаи Регард Ҳадас ва тӯб аз паҳлӯи дарвоза берун шуд. бисёр имконияти хуб ҳам буд барои меҳмонон. Феунбам, Сергей Сканян, Саид Мухтор Азимов тӯбро аз бозингари канори дастаи вахш гирифт. Озодбек Панҷиев, Саид Мухтор Азимов, Имомназаров ва чандон ҳоло боз ҳам Шӯҳрат Элмуродов хуб бозӣ мекунад. Андар якдигар бо Шервони Мабадшоев. Давлатов, паси ӯ ба канори майдон. Озодбек Панҷиев, идомаи ҳамлаи Регард Ҳадас. партоб ба ҷаримагоҳи тими вахш. ҳамла аз канори рост бояд идома кунад барои бозингарони Регард Ҳадас. партоби хеле баланд ва тӯбро дарвозабон дошта мегирад. 2 дақиқаи дигар боқӣ мондааст. бинандаи азиз, то фарҷоми ин дидор Муҳаммадҷон Наслов, Тони Бикатал, Доид Тағоизодам ҳаракат мекунад, чанд қадами дигар мегузорад, вориди ҷаримагоҳ мешавад, вале баъдан ҳамлаи дастаи вахш ҳам бенатиҷа поён меёбад.
Сергей Сканян. ва туб аз пои бозингари Регар Тадас аз майдон берун шудааст, аммо Далер Имомназаров даъво дорад ки ин тавр набуд. ё зарбаи ҷаримавӣ, шояд зарбаи ҷаримавӣ бошад. бале, зарбаи ҷаримавӣ будааст ба фоидаи футболбозони дастаи Вахш. бетаваҷҷӯҳ мекунем. рақобат барои ба даст овардани ту буд дар ин лаҳзае ки пешкаши мо шумо гардид. хуб, ҳоло охирин шонс дар бозии имрӯза ва он ҳам ба фоидаи меҳмонон футболбозони дастаи Вахш. Тоир Тағоизода ҳамон нафаре ки аз зарбаи ҷаримавӣ тӯбро ба даруни дарвозаи Регар Тадас равон карда буд, ҳоло ишора мекунад ки онҳо наздик шаванд ба дарвозаи дастаи Регар Тадас. партопҳои хуб ҳам дорад Тоҳир Тағоизода. биёед мунтазир мешавем ки чӣ гуна ирсоли ӯ анҷом мешавад. партоби Тоҳир Тағоизода ва ин вазъиятро Шервони Мабачев бартараф кард. ҳоло Имомназаров ҳаракат мекунад ба хати ҳамла, суръати хеле баланди Далер Имомназаров ва аут барои футболбозони Регар Тадас. садои иштаки довар аз фарҷоми ин рақобат дарак медиҳад. бозӣ бо натиҷаи мусовӣ 1-1 ҷамъбаст мешавад. дӯстони азиз, ҳарду гол ҳам дар қисми аввал зада шуданд. аз тими Регар Тадас Шерзод Маҳаммадиев ва аз дастаи Вахш Тоҳир Тағоизода муаллифи голҳо шуданд ва дастаҳо имтиёзро байни худ тақсим карданд. дӯстони азиз, ҳайати гурӯҳи калони техникии шабакаи мо ва ҳамчунин Шореҳман Бобо Холмозода будем ки гузоришро барои шумо аз варзишгоҳи Талко Арена пешкаш кардем. то гузоришҳои навбати сеҳатманду пирӯз бошед. акнун танаффуси тӯлонӣ дар футболи кишвар аст ва тими мунтахабро дар ин давра ҳатман дастгирӣ хоҳем кард. сеҳатманду пирӯз бошед. хайр.
میکنم دیگه. سلام میکنم. بابا جان باید کسو. سچور فهمو یک دو سه چهار رفتیم آلیاس کن. جون بخندیش.